Салом алейкум, Street Stars boss рафтем, як? Ама гердона вода, ты гушкама вода, да мода, дашно май модар ози, дадани ягала мусор, гапи қабе, бози, шедози, фели, бози, асабота хароб нака, арифи, гапонестай тариф, нако архив, база варақада тариф, риде, чи хали ниге, шумо пидор биден, модидем, рафтем, рузо ғозай, ты шинохти овоза, ҳама созай, и фақира нестай барғоза, ты то қам нести, амро там ғозам, гапи яхдама ғоза нест, ки бигиш созай, ягала гавда сарм, бо ягала да ты бесаводи, ичи нестай калада, имена тора каданда, мезани чан сол, бит батл, пешвоз биги омад бостон. ва фурсати муносиб бо як хоҳиши як бародари мо акаи Сайфиддин ки дар каналаш конкурс гузарондааст. Дар конкурси мазкур мехостем ҳамин конкурсам эълонтон кунем. Дар конкурси мазкур як Kia Rio, як Ford Focus, як Hyundai Solaris, як 014, як холодильник, як стиральная машина, 5 телевизори плазма, 20 соатҳои дастӣ, 20 телефони Redmi, 10 телефони Samsung A10, 10 Samsung A30 ва 10 Samsung A50. ҳамагӣ шумораи телефонҳо 50 дона. кадоме 10 билет мехара, яъне кадоме ай ҳама зиёдтар билет мехара, ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс як телефони iPhone 11 туҳфа карда мешавад. кадоме нафари дуюм шидагӣ ки ай ҳама билети зиёд мехара, як телефони Samsung A51 ва ҳар нафаре ки 10 билет мехара, 11 билет ай тарафи ташкилотчиҳои конкурс туҳфа карда мешавад. маълумотҳои бештар оиди конкурси мазкур инамҷада ҳозир рақамош меброя, рақамҳои WhatsApp-аш акаи Сайфиддин меганша, ҳамиҷада менависен, муроҷиат мекунем бо чӣ хел билет харидан дар кора, чӣ хел дар ҳамин конкурс иштирок кардан, бо ин нафар шумода хубтар мефаҳмона. ногуфта намуна нархи як билет 500 рубл. ин бародаро дар шаҳри Москав ҷойгир шудаган ва метавонед бо ай наздикатишон суҳбат кунед. хулас ҳамин буд навори имрӯзаи мо. касе ки бо бештар мехоҳад, ссилкаи канале ки конкурса гузарондааст да описания закрепи чидагай, да комментария закрепи чидагай медроем, да уҷа бо бештар хабардор ай конкурс мешавем. тақдири хита ба 500 рубл бисанҷ. хайр бачаҳо, пага барномаи Land Navica интизор мешавем. хайр.